фонди тоҷикистонии Охохон дар доираи лоиҳаи инвест дар водии Зарафшон озмуни дарёфти грантҳоро эълон менамояд. агар шумо соҳибкор, ҳунарманд, истеҳсолкунандаи танӯр, печкаҳои зимистона, сохтмончии ошточа, истеҳсолкунандаи тиреза ва дарҳои чӯбӣ ё намояндаи тиҷоратӣ хурд бошед ва мехоҳед технологияҳои самараноки нерӯро, яъне панелҳои офтобӣ, обгармкунаки офтобӣ, маҳсулотҳои сохтмонии гарми нигоҳдоранда ҷорӣ кунед, пас шумо имкони нодир доред. барои ташаббусҳои худ дастгирии молиявӣ гиред. барои супоридани дархост ва гирифтани маълумоти иловагӣ ба ҷамоати маҳаллии худ ё ба рақами телефони ҷам 992 93 425 99 99 муроҷиат намоед. фурсатро аз даст надиҳед ва саҳми худро дар рушди технологияҳои экологӣ тоза гузоред.